ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. мулоқоти навбатии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо соҳибкорон баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайғом. таваҷҷӯҳ намоед. 3 моҳ инҷониб санаи 14 раиси шаҳр бо соҳибкорон вохӯрӣ мегузаронад. мақсад аз баргузории ин гуна мулоқоту вохӯриҳо дастгирӣ ва рушди соҳибкорӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент мебошад. мулоқоти навбатии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо соҳибкорон дар толори хурди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент баргузор гардид. нахуст муовини раиси шаҳр Дӯстбойзода Хусрав оид ба дастуру супоришҳое ки ба масъулон дода шуда буд ҳисобот пешниҳод кард. баъдан раиси шаҳр бо соҳибкорон вобаста ба масъалаҳо ва муаммоҳои ҷойдошта суҳбат гузаронид ва барои ҳалли мушкилот масъулонро вазифадор сохт. раиси шаҳр аз масъулон дар ҳама сатҳ даъват ба амал овард то бо дарки баланди масъулият супоришҳоро иҷро намоянд. дар рафти вохӯрӣ чанде аз соҳибкорон фикру андешаҳояшонро доир ба бунёди иншоотҳои гуногун ва бо ҷои кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ баён намуданд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода пас аз шунидани таклифу пешниҳодҳои соҳибкорон иброз намуд ки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳамеша омода аст соҳибкоронро дастгирӣ намояд ва баҳри рушди ин соҳа саҳм гузоштан дар ободии диёр онҳоро дастгирӣ менамояд. воқеан ҳам нақши соҳибкорон дар пешрафти Тоҷикистон назаррас буда он барои расидан ва баланд бардоштани самаранокии фаъолияти корхонаҳо ва ҳамдастии онҳо дар мутаддилсозии молиявӣ бо ҷойҳои кории нав таъмин намудани аҳолӣ ва афзун намудани бозори истеъмолӣ нақши муҳим мебозад. гузориши Сабрина Акрамова, Исмоилҷон Холов. китобхонаи системаи марказонидашудаи шаҳри Панҷакент ба номи Убайд Раҷаб соҳиби шоҳҷоизаи озмуни китобхонаи намунавии вилояти Суғд дар соли 2021 гардид. чанде пеш дар толори қабули расмии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба ғолибони озмуни вилоятии китобхонаи намунавии вилояти Суғд дар соли 2021 тӯҳфаҳо супорида шуд. озмуни мазкур ба хотири дуруст ба роҳ мондани фаъолияти 362 китобхонаи низоми фарҳанги вилоят, омӯзиши ҳолати нигаҳдории махзан, истифодаи босамари китобҳо, беҳдошти маҳорати касбии китобдорон, муайян кардани сатҳи хизматрасонии китобиву иттилоотӣ, ташкилу баргузории чорабиниҳои гуногун, ҷалби бештари аҳолӣ ба китобхонӣ, бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти Давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ тибқи қарори раиси вилоят баргузор шуда буд. бо пешниҳоди комиссия ғолибони он муайян гардиданд. шоҳҷоизаи озмуни китобхонаи намунавии вилояти Суғд дар соли 2021 ва 12 000 сомонӣ насиби китобхонаи системаи марказонидашудаи шаҳри Панҷакент шуд. раиси вилояти Суғд ба мудираи китобхонаи системаи марказонидашудаи шаҳри Панҷакент Яҳьёева Мавлуда тӯҳфаҳоро супорида ба фаъолияти минбаъдаи китобдорон барор хост. Мавлуда Яҳьёева сабаби муваффақиятро аз таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат нисбати соҳаи фарҳанг ва масъулиятшиносии китобдорон медонад. боз меояд баҳору боз меояд хазон, умри инсон бигзарад ҳамранг бо оби равон, зиндагӣ озода мебояд одамон одамон, кори неку номи нек аз шахс мемонад нишон. тоҷикон аз қадимолайём соҳиби фарҳанги баланди китобдориву китобхонӣ буда ба кирку қалам, девону дафтар арҷ мегузоштанд ва онҳоро чун гавҳари пурқимат эҳтиёт мекарданд. айни замон баҳри баланд намудани маънавияти ҷомеа китобхонаҳо нақши хеле калонро мебозанд. ман аз соли 2013 то инҷониб сарварии китобхонаи
марказии шаҳри Панҷакент ба номи Убайд Раҷабро ба эҳда дорам. Дар тӯли фаъолияти кориам ба якчанд дастовардҳои соҳавиро ба даст овардем. Аз ҷумла соли 2013 корманди китобхона филиали рақами 16 Нарзуллоева Шамсия дар озмуни китобдори беҳтарини сол дар вилояти Суғд сазовори ҷойи дуюм гардид. Инчунин соли 2017-2018 дар парвари ҳамин китобхонаи мазкур Раъно Насриддинова дар озмуни вилоятӣ беҳтарин хонандаи китобҳои бадиӣ сазовори шоҳҷоиза гардид ва ҳамин боис кард, ки то ба даври озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидоноӣ сазовори шоҳҷоиза гардид. Инчунин кормандони китобхонаи системаи марказондашта Бобомуллоева Зарина, Ҷалилова Наргиз, Муҳаммадиева Парвина, Рустамов Муродбек дар чанд озмунҳои вилоятии китобдори беҳтарини сол ширкат варда сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. соли равон дар озмуни вилоятии китобхонаи намунавӣ сазовори ҷойи аввал гардид. китобхонаи системаи марказонидашудаи шаҳри Панҷакент ба номи Убайд Раҷаб тарғибгар ва пешбурди фарҳанги мутолиаи китоб аст. айни ҳол махзани он 145,219 нусха адабиётҳои гуногун соҳаро дар бар мегирад. 54 нафар китобдорон ин ҷо дар рушди соҳаи китобдорӣ саҳм мегузоранд. тӯли сол 18127 нафар хонанда аз китобҳои китобхона самаранок истифода мебаранд. мо бо ин дастовард кулли кормандони китобхонаи системаи марказонидашудаи шаҳри Панҷакентро табрик гуфта, барояшон дар фаъолияти пурсамар комёбиҳои нав ба нав орзу мекунем. гузориши Фирӯза Одилзода, Талабшод Тошев. барномаро идома медиҳем. бо иқдоми шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент ва маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо ғолибони даври шаҳрии озмунҳои фаннӣ, мактаби сол ва хонандаи сол қадрдонӣ гардиданд. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 маросими қадрдонии ғолибони даври шаҳрии олимпиадаи фаннии мактаббачагон, озмунҳои мактаби сол ва хонандаи сол баргузор гардид. нахуст дар назди ҳозирин мудири шӯъбаи маорифи шаҳр Шоҳида Мукаммалзода сухан намуд. боиси ифтихор ва сарфарозии мост, ки дар партави дастуру супоришҳо ҳамчунин ҳидоятҳо ва сиёсати хирадмандонаю маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол ба сол таваҷҷӯҳу ғамхориҳо ба соҳаи мактабу маориф ва насли худогоҳу донишпазир зиёд гардида ва баргузории озмуну олимпиадаҳо бо мақсади дарёфти истеъдодҳо эътибори хоса зоҳир карда мешавад. сипас дар вазъияти тантанавӣ аз ҷониби мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Шоҳида Мукаммалзода ғолибони даври шаҳрии олимпиада бо сипоснома ва диплом қадрдонӣ карда шуданд. ҳамчунин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 бо ғолиб омадан дар озмуни мактаби сол ва хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 Шаҳло Нарзиева ҳамчун ғолиби озмуни хонандаи сол бо сипоснома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардиданд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, шӯъбаи маориф, маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо, хонандаи сол, хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ба номи Иван Петрович Разин, Нарзиева Шаҳло, мудири шӯъбаи маориф Мукаммалзода Шоҳида. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, шӯъбаи маориф, маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо, мактаби сол, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 ба номи Абулқосим Фирдавсӣ, мудири шӯъбаи маориф Мукаммалзода Шоҳида.
баҳри фароғати иштирокчиён аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таълимӣ барномаи консертӣ намоиш дода шуд. Дар фарҷоми чорабинӣ бо ғолибони озмунҳо мусоҳиба анҷом додем. Меня зовут Нарзиева Шахло. В прошлом году я заняла первое место на республиканском этапе Олимпиады по русскому языку и литературе. Я очень благодарна всем, кто меня поддерживал, родителям, друзьям, учителям. Хочу поблагодарить основателя мира и национального единства, лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмон, за то, что дает возможность каждому ученику проявить себя и думает о будущем, создает такие честные олимпиады. Хочу поблагодарить мэра нашего города Абдухолика Холикзоду за то, что улучшает наш город и обеспечивает нас хорошей жизнью и образованием. Я благодарна своей учительнице Бергашевой Парвине Садриевне за то, что мотивировала меня и поддерживала меня, когда я хотела сдаться. Благодарю Джумаеву Фарзону, директрису нашей школы, за то, что обеспечила меня всеми условиями, чтобы я достигла своей цели. Благодарю Бабаджонова Бориса за то, что дал мне такую возможность проявить себя. امروز در تالار مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 71 جنبستی المپیادی شهری برگزار گردید و خرسندی ما حد و کنار ندارد برای آنکه امروز در جنبستی المپیادی شهری خوانندگان مؤسسه ما با 21 جای اول رو گرفتن و از همه خرسندی در اون است که مکتب ما همچون مکتب سال سرفراز گردید. من از نام خودم و تشکیل کنندگان این چهاربینی مخصوصاً با شعبه معارف شهری پنجکن و دیرکتوری دریافت و رشد استعدادهای شعبه معارف شهری پنجکن اظهار منتداری بیان میکنم و وعده میدیم که همین جایزه هایی که امروز خوانندگان ما گرفتند و در المپیاد ولایتی و جمهوری هم سزاواری مکتب و شهر پنجگین رو میبردارند. من از نام خودم با تمام آموزگارای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15 با خوانندگان مؤسسه تحصیلات رقم 15 برای سزاوار گشتن به مکتب سال اظهار منتداری بیان میکنم. бояд қайд намуд ки шӯъбаи маорифи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент ва маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо дар шаҳри панҷакент ҳамвора талош месозад то баҳри ҳавасманд ва дастгирӣ намудани хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти панҷакент озмунҳои гуногунро баргузор намояд. гузориши Сабрина Акрам ва Хаём Ҷӯраев ва Ниҳ Муҳаммад Мирҷонов. дар кӯхи фарҳанг яке аз рассомони шинохтаи шаҳри Панҷакент Ҷамшед Болтаев намоиши ҳунари хешро барпо намуд. برای چی میگن آش پلو؟ پال آب پال آب پالو آب پال پال آب پالو آب پالو پالو شده ماندم پالو برای هم پالو میگه. ана ҳамин гуна дар ҳар як расми кашидаи ӯ ҷаҳон ҷаҳонмаънӣ нуҳуфтаву бозгӯкунандаи расму оин ва таърихи тоҷикистони азиз аст. ин аст ки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент чунин заҳмату эҷодкории рассоми шинохта Ҷамшед Болтаевро қадр намудаву намоиши расмҳои ин наққошро дар кӯхи фарҳанги шаҳр ба маърази тамошо гузоштааст. дар ин бора мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Дӯстзода Афзалшо чунин ибрози ақида намуд. дар атрофи иқдомҳову ташаббусҳои созандаи пешвои муаззами миллат ҳар як сокин, ҳар як шаҳрванди кишварамон иқдом пеш гирифтааст ки як эҷодиёти навро барои баланд бардоштани рӯҳияи зеҳнии сиёсии ҷавонони даврони соҳибистиқлоли кишвар рӯи кор орад. воқеан ҳам ин лаҳза дар ин толор ки намоиши маҳсули эҷодкор рассоми шаҳри Панҷакент Ҷамшед Болтаев ба намоиш
гузошта шудааст ки ҳар як бинандаро мафтуни худ карда истодааст. воқеан ҳам ҷамшид болтаев яке аз шахсиятҳое мебошад ки дар шаҳри панҷакен бо эҷодиёти худаш бо нақшофаринии худаш тавонистааст ки тасвирҳои гуногуни беназирро рӯи кор оварад ва диққати ҳамагонро ҷалб кунад. панҷакенти бостон сарзамини беҳиштосои зарафшон ки гаҳвораи тамаддуни миллати тоҷик мебошад, дар таҷассум ёфтани нақшу нигори иҷодкории ин рассом роҳи абришем дар ин сарзамин нақш ва иҷод карда шудааст ки ин нишондодҳо далели ҳамкорию дӯстии халқҳои таърихӣ ва шабоҳати маркази савдову ҳамкориҳои халқҳои оламро боз як бори дигар собит менамояд. ҷамшед болтаев ҳанӯз аз даврони мактабхонӣ ба рассомӣ майлу рағбати зиёд дошта кӯшиш менамояд то дар нигоштаҳои ӯ таърихи шаҳри панҷакент, урфу одат ва анъанаҳои мардум тасвир ёбанд ва ҷаҳониён аз ин бохабар гарданд. дар намоиши расмҳои ӯ хонандагони зиёд барои тамошо омадаву аз ҳунари рассоми шинохта ҷамшед болтаев ҳаловат мебурданд ва мафтуни тасвирҳои ӯ мегаштанд. барои ташкили чунин як намоиши рассоми шинохта хеле мамнун буда миннатдории хешро ба ҳамагон расонид. аввалаш ин ки пешвои миллат ва бисёр хурсанд шудам. ман ҳамин моҳон ба ғамхорӣ мекунам. пешвои миллат умри дароз бинанд, ризқи фароз бинанд, ҳама вақт дар сари моҳон соябон бошам. вақтои союз буд мо кор мекардем, фақат шиорнависӣ буду як ҳамин кори иҷодӣ ба кам аҳамият медодам. барои ҳамин сини соли калонсоли ба ниё накардам. ман гуфтам ки якта кор кунам халқи ман, шаҳри ман панҷакен, ҳамин панҷакетиҳо кории мана бинанд. барои ҳамин ман ғайрат карда якта кор кардам. ман ҳозир сини соло калонсол шуд, чишмо хира шуд камтар. ҳам ба ниё накардам. ман ғайрат кардам ки халқам ба хизмат кунам. ман акун миннатдорӣ мекунам ба сардораи ҳукумат. аввалаш ин ки раиси муҳтарам ҳама вақт ғамхори халқ ин кисон. раиси коқи фарҳанг ба қиёмова ин кас бисёр ман миннатдорӣ мекунам. мана ҳамин ҷоя ман ба ёрдам кардам, ҳамин ҷоя мо ба додам, гуфтанд ки амак шумо ба райгон ҳама вақт кай ки дар кор шуд бед виставка дошта бошед, мана намоишнома дошта бошед, бед хизмат кунед, халқ ба нишон тед, мо ҳама вақт хизмати шумо бам. ҳамин директори мактабо ҳамашон ба раҳмат мегӯям ки ҳамин бачаҳоя ҷамъ карда пирсондан, илоҳим баракаи овард. ҳамашон ба ман миннатдорӣ ман мерасонам. ҳамин куртем ба нахунҷошам аз шодия. раҳмат ҳамин оба. воқеан ин маросим баҳри огоҳ гардидани ҷавонон аз таърих ва зебогиҳои табиати кишвар хеле муҳим буда дар тасвирҳои рассом ин бахш хело рангин тасвир ёфтааст. ҷамшед болтаев кӯшиш менамояд то дар оянда низ расмҳои наву ҷолиби худро баҳри ҷавонону наврасон ва кулли мардуми шаҳру деҳоти панҷакент ба маъразе тамошо гузорад. гузориши мартаба раҳмонова ва хаём ҷураев аз кохи фарҳанги шаҳри панҷакент. имрӯз маросими дафни собиқадори меҳнат собиқ муовини аввали раиси шаҳри панҷакент шодравон сироҷиддин яҳёев баргузор гардид. дар маросими мотами муовини аввали раиси шаҳр муҳаммад содир сафарзода меҳмонон аз минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ, дӯстон, ҳамкасбон ва хешу таборони марҳум иштирок доштанд. маросими мотамиро раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат ризоев облоқул кушода ба аҳли оилаи шодравон яҳёев сироҷиддин изҳори таsalliят намуд. марги инсонҳои соҳибдил ва дардошнои мардум талафоти бузург аст. сад дареқ ки яке аз ҳамин гуна шахсиятҳои шинохта, инсони нек, собиқадори меҳнат, собиқ муовини аввали мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент, тарбиятдиҳандаи фарзандони бо маърифату инсондӯст аз байни мо рафт. дар маросими мотами муовини аввали раиси шаҳр муҳаммад содир сафарзода бо тарҷумаи ҳоли марҳум
ҳозиринро ошно сохт. Яҳьёев Сироҷиддин 4 сентябри соли 1950 дар шаҳри Панҷакен дар оилаи меҳнаткаш чашм ба олами ҳастӣ кушода, мактаби миёнаи умумии рақами 34-и шаҳри Панҷакенро хатм намудааст. Сипас таҳсилро дар Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон дар факултаи агрономӣ давом додааст. Фаъолияти меҳнатии ӯ аз агрономи колхози ба номи Кармаркси шаҳри Панҷакен оғоз гардида, сипас ба таври гузариш ба ҳайси агрономи асосӣ дар колхози ба номи Москва идома ёфтааст. Баъдан ба ҳайси ҷонишини директори генералии Иттиҳодияи истеҳсолии тамоку ифои вазифа намудааст. Яҳьёев Сироҷиддин ҳамчунин дар вазифаи сардори кумитаи андози вилоят кору фаъолият намудааст. Ӯ солиёни зиёд вазифаи муовини аввали раиси мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакенро ба ӯҳда дошт. барои фаъолияти пурсамар ва хизматҳои содиқона шодравон Яҳьёев Сироҷиддин бо ифтихорномаву сипосномаҳо ва дигар мукофотҳо сарфароз гардонида шудааст. хотираи дурахшон, корҳои неки ин марди хоксору накӯном дар дили мардуми диёр, пайвандону азизон ва дӯстони бешумори ин хонавода якум воқиф хоҳад монд. аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ба аҳли оила, хешу табор, наздикону пайвандони шодравон Яҳьёев Сироҷиддин ҳамдардиву тасаллият баён менамоям ва аз даргоҳи худованди бузург сабри ҷамил мехоҳам. рӯҳатон шод ва хонаи охиратон обод бод. устоди гиромӣ. Писари марҳум Исмоилҷон Яҳьёев барои иштирок дар ҷанозаи падар ба ҳамагон арзи сипос намуд. Сипас имомхатиби масҷиди марказӣ Муҳаммадамин Ғафорзода ба сухан баромада ҷанозаи марҳумро хонд. محترم جماعت المسلمین، امروز از بین ما و شما یک برادر ما و شما اکای سیراج‌الدین را خدا به نظر دعوت کرده، به رحمت خداوند رسیده. این کس 5 فرزند تربیت کرده، همه‌شون معلومات عالی خواندگی خودشون یک انسانی با معرفت و با فرهنگ و با آداب و با تمیز خیلی آدم خوب بودن. دعا میکنیم که الله تعالی در این سن 71 سالگی هر عبادتی که کردن، هر عملهای خیری که انجام دادن، خداوند نامه اعمالشون را ثبت گرداند و این سفرشون را پربرکات و خانه قبرشون را منور و بر باغ از باغهای جنت تبدیل دهد و برای فرزندان و پیوندانشون الله صبر جمیل دهد و برای شما مهمونا از راههای دور و نزدیک آمدید. بر قدماتان حسنات و برکات و مغفرت گناه ها و سعادتمندی دنیا و آخرت را الله تعالی برای هر یکی ما و شما نصیب گرداند. برحمتک. хотираи неки шодравон Яҳьёев Сироҷиддин, инсони хоксору некбин, дар қалбҳои хешу таборон, дӯстон, ҳамкасбон боқӣ хоҳад монд. рӯҳатон шод, хонаи охирататон обод бод. гузориши Фирӯза Одилзода ва Талабшод Тошев аз оромгоҳи Сарманзил. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. То барномаҳои дигар саломату сарбаланд бошед. хайр.